Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хушомадед. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон моша. Шав бобои лайк смс рӯй кара галасавое ки ту барои подписчик, барои лайки ютуб, ту барои ҳақиқат нестӣ ва ҳами корта бас кӣ. Рас ҳами хел боша. Агар ҳамон видеои мана ҳамаша дурем бинед. Дар ягон видео ман нагуфтам ки лайк монед. Дар ягон видео ман нагуфтам ки подписация кунед. Канали манам ки 13000 буд, чанд вақт шид. ҳами ки 13000 истода. Агар 15000 шиден, чандин бародаро рӯи караген видео барои бобои лайк, ман видеоро нашр мекунам. Агар 15000 нашиден бародаро, ина ҳамин рӯз 16 то 20 пауза. 15000 шиден, темаи старта давом метем. 15000 нашиден подписчик, донед ки темаи старта мекушем, айқафои темаи дига мешем. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ бошед. Ман жда дорам. 15000 подписчик шиден, раз барои подписчик лайк бошад, ман видеоро нашр мекунам. Я 4 та 5 та видео омадаген. Нашиден таваккали ҳаматон ба худо шумо медонед бобои лайктон, бобои стартон, мугам бо навоят оқи падари дига шином дошт. Бо нав ҳаматон обод ва сарбаланд бошед. Аллоҳ ҳаматон нигаҳ бошад. Леки минаксидил барои мӯй сар барои риш баровардан дар ко бошад дама ҳаста. Ва билети самолёт любой направление номери ватсапи ман фақат дар ватсап зан занед +7 910 88 80 676. Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон бошад.